ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Меҳроб ТВ. бозии мини якуми хидмона дар канали Меҳроб ТВ оғоз кардем. аз ҳамаи шумо бинандагони азиз хоҳиш мекунем ки яктаги лайк гузошта мешавад, ҳамон лайкҳоро бигзорен. кадоме хоҳиш дорам, метавонед дар бозиҳои мо иштирок кунед. нархи як дона билети мо 250 рубли русияй 40 сомони тоҷикӣ мешавад. дар бози обши 220 дона билетай 37 приз. шоҳҷоизаҳош 10,000 рубла, 5,000 рубла, 4,000 рубла, 3,000 рубла ба 10 таи дига 1000 рублаи русӣ мешавад. 23 таи дига 750 рублаи русӣ. рақамҳои WhatsApp, рақамҳои Сбербанк дар болои навора ҳастанд. Сбербанк ба номи Меҳроб мебурад. як одам метавонад то 20 билета бигирад. шанси хитона бисанҷен. насиби тақдиратон монда бошад, агар ба 250 рубл шумо метавонед соҳиби 10,000 рубла, 5,000 рубла, 4,000 рубла, 3,000 рубла ва дигар призҳои мо бигардед. карта ба номи Меҳроб, рақамҳои WhatsApp, Сбербанк, лайк, обунаро дар канали Меҳроб ТВ фаромӯш накунед.